ва ҳамин тавр дӯстони азиз, паҳлавони мо Мансур Раҳмон ки дарҳол сабқатро шурӯъ карданд бо ҳарифи ӯ аз Нидерландия, паҳлавони 25-солаи Нидерландия Спайкерс Юр ки ҳарду дарҳол қувваозмоиро шурӯъ карданд ва паҳлавони мо 20 сол дорад ки имкон намедиҳад барои Спайкерс Юр то барои ҳамон ҳамлае ки ҳаракате ки аз ҷониби Спайкерс буд ба он имкон надод Мансур Раҳмонов. Бори дигар ҳарду паҳлавонон ба ҳам меоянд ва хеле оромона гӯштин мегирад Мансур Раҳмон ва бори дигар дасту гиребонро хуб гирифтааст. ва Спайкерс Юр бошад, ҳамон кумикатаро хеле мустаҳкам гирифтааст ва Раҳмон Мансур бояд ба ин имкон надиҳад. Спайкер Юр, ин паҳлавони нидерландӣ ва дарҳол шидои нахустро ба паҳлавони мо нишон медиҳад овари марказ. ва Спайкерс Юр бошад, ин паҳлавоне ки яктаги сафед ба бар кардааст. рақиби паҳлавони мо 15 июли соли 2022 дар Гран-при Загреб медали тиллоро касб карда буд ва дастовардҳояш нисбат ба паҳлавони мо каме болотар меистад. ва бори дигар Раҳмон Мансур ва як ҳолати хеле ҳам хатарнок ҳам буд барои паҳлавони мо ва дарҳол ин ҳолат бартараф мегардад ва ҳарду паҳлавонон аз ҷой бармехезанд. бори дигар дақиқаҳо пушти сар мешаванд ва мо танҳо як шидое ки аз тарафи довари марказ муҷозот гардидааст Раҳмон Мансур паҳлавони мо ва ҳамин тавр барои камкорӣ ба паҳлавони мо шидои дуюмро низ нишон медиҳад довари марказ. ва Мансур Раҳмон паҳлавони моро мебояд каме суръати гӯштинашро тезтар кунад. ва як партофти сари китфро хост ба анҷом расонад Спайкерс Юр ва бори дигар мехоҳад ҳамон ҳолатҳои партериро кор кунад ва аз сараввал бояд пойро раҳо кунад ва ҳамин ҳолат ҳам мешавад як ҳолати хеле ҳам хатарнок барои паҳлавони мо. ҳолати асеикоми дар ҳолати асеикоми нигоҳ доштан ва ҳамин тавр муддати 10 сония нигоҳ доштан аллакай имтиёзи вазари дода мешавад ва ҳамин тавр гирифта мешавад ва бори дигар ин ҳолат бартараф мегардад ва имтиёзи вазариро нишон медиҳад барои паҳлавони Нидерландия Спайкерс Юр. аз ин ҳолат паҳлавони мо худро баровард ва бори дигар аз ҷой бармехезанд ва тартиби яктаг мекунанд ва сабқатро идома медиҳанд. сонияҳои ба шумори вақти асосӣ боқӣ мондааст. паҳлавони моро мебояд гаштаю баргашта ҳаракат кунад, ҳамон қувваву нерӯи иловагие ки дорад онро истифода барад, чунки бо як имтиёзи вазари ҳарифи ӯ рӯ ба пирӯзӣ дорад ва паҳлавони мо бошад рӯ ба бохт дорад. ва Спайкерс Юр бошад вақтро кашола медиҳад. Мансур Раҳмон паҳлавони мо бошад бояд
ҳаракат кунад ва тартиби гӯштин гирифтанашро дигар созад. хеле ором гӯштин мегиранд ҳарду ва вақтро кашола медиҳад. як ҳолати хеле ҳам хатарнок буд барои паҳлавони мо. даҳ сонияи дигар боқӣ мондааст. ва ҳамин тавр шидои нахустро нишон медиҳад овари марказ, вале ин шидо дигар ҳеҷ маъное надорад, чунки паҳлавони мо бо имтиёзи як вазари аз паҳлавони Нидерландия Спайкер Сюр шикаст мехӯрад.